Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, диққат кунед ки чӣ мегӯм. Як модар аз Файзобод ҳам гуфт, занг зад. ӯ бародари азиз, ман фарзандам гум кардам, тӯли 6 моҳ мешава, наёфтаистам. Илтимос мекунем ки ҳамира як хабардор кунед мардума. ина подписчикои азиз, бародарои азиз, ина бибинед модари азизмон чӣ мега. ина суратҳои ҳам духтарака мемонам ки ягом ҷода дидаеша, ягом хабаре дора, ягом шинидай. ҳам модар хоҳиш кард, мо ина хоҳиши модар рад накарда, ина пешкаши шумо гардонем. Сарбаланду хонобод бошед. Худо нигаҳбони ҳамат ин рӯзора ягон казда нишонат я парвардигор. худованди бузург ҳамин апамон тезтарак ёфт шава, ғаму дарди ҳамин модармон адо шава. худо нигаҳбон. ман модари Иброҳимова Сумая ки бо номи Саломат мешиносанша дар ноҳияи Файзобод ӯзанда шуда кор мекард. рӯзи 24 апрели соли 2023 аз хона бедарак буромада рафтааст. ман аз шумо хоҳиш мекунам ки илтимос ва хоҳиш мекунам ки ҳамин суханои гапзадаги маро дар интернетҳои партоед. тӯли 6 моҳ мешавад ки на хабар аст, на хат аст, на ягон телефон. ва барои мушкили ҳар як ғариббача осон шудан, ман ширкати Муҳиддина тавсия метавонам барои гузаштани граница. Маҳрамат ҳамин рақамода занг бизанем, ёки офисшон Метрободни стадион дар офисшон биёем. 900 шофёрои таҷриба доранд, тӯли 11 то 15 сола таҷрибаи кори фақат дар ҳамин раҳанд. барам мега ку эҳтиёт ними ҳаёт. барам эҳтиёт кунем, шофёрои таҷрибадор да бишинем, соқу саломат бирем биёем, соқу саломат кор ва фаъолият кунем, соқу саломат ба пеши падару модартона биёем. худо нигаҳбони ҳамат, худованд барори кори ҳамамона бутия, худованд нигаҳбони ҳамон боша. Сарбаланду хонобод бошед.